ассалому алайкум дӯстон, тамошобинон ва подписчикони гиромиқадр. аввалан ба ҳамаи шумо сиҳативу саломатӣ. баъдан бисёрам як рӯзгори хуберо таманно дорам. навори имрӯзаи ман либосҳои мардона мебошанд, ки аз тарафи Кормосити сеюм дарвоза ба навор гирифта шудааст. шумо бошед дӯстон, наворро тамошо карда лайк ва дастгириро фаромӯш накунед ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз навораи мо огоҳ бошанд. дӯстон, чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, ҳар сол дар баробари фаслиҳои хунукӣ аз тарафи соҳибкорон ҳар гуна либосҳои мавсимӣ барои мардону занон оварда ба фурӯш гузошта мешавад. аз ҳамин хотир имрӯз ман тасмим гирифтам, ки либосҳои мардонаро ба шумо ба навор гирифта нишон диҳам. шумо бошед дӯстон, наворро тамошо карда лайк ва дастгириро фаромӯш накунед ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед. марҳамат, акнун наворро тамошо кунед. инамиро чансима наками чиза намино. Ё 90 нархи пачкаша. Дона дона сади мешавад. инамиро донаш 100 симон, донаки бигиран 100 сим, да пачка 90 симон. ина чанд та рангаш бидай ҳаминҷа бибинед. инамиро меяд ки донаш 100 сомон бинед, чӣ хеле хушрӯай. ё чия нака бадаласка? Ё бадаласка Туркия. бадаласкаи Туркия инамино ҳама. Дона нарангаш мера гарантия. инами чизе ки шумо дар навор дидеса, инамино ҳамаш Туркия. размерошон то размерои чанд пуша доранд ино? Ё ай синфиш 7 сар меша то балона меша. то ҳамин размерои 50-60 пушан доред, не? инами чизе ки шумо дар навор мебинед, бинед ки то размерои 50-60 пушан доранд. нархи инами 100 сомон ай, нархи донааш. нархи пачкаш 90 сомон ай. ба инҷа доранд, ин хеле бурукҳои фасон доранд. инҷа бурукҳои фасон доранд, ҷинсҳо, чанд ҳамон ҷинс доранд. ин ҷинсҳо там аз синфҳои поёни сар мешаванд, пӯшида мешаванд. аз синфҳои ҳафтхон. ин инҷа бурук доранд. ҳозир нархаш мо дом мегӯям. нархи ай 65 то 170 сом дорад. ай 65 сом то 170 сомон доранд инҷа. 170 Туркияно ё Хитой оригинал бори Гуанҷу 130 120. инҷа ҳар хел нарх доштанд. инҷа ма нигоҳ кунед тарзи пӯшонданашон дар манекена. ина нишонатон метавонам. инҷа тарзи пӯшонданашон дар манекена. бисёриҳо мара мегӯянд, ки шумо фақат барои ҳамин занако навор мекунед, барои мардако намекунед. ина ҳамирӯз ма тасмим гирифтам, ки барои шумо як навори хуб кунам. ина бурукҳое ки дар манекен пӯшондагиам аз 65 сом то 170 сомона доранд. вале инҷа тарзи пӯшондан дар манекен, инҷа курткаву буруку свитера пӯшондагиам. инҷа бинед, инами курткае ки дар манекена чанд сом ака? ё 270. ина 270 сом капшонка дорад. ин капшонкаш силмат мешидай. размерош ай размери чанд ака? ай L то 4XL дорад. ина L то 4XL доранд. ина ич ина инҷа бо дигар рангош ҳаста ҳамин куткора. ё ҳамин нархш як хела ин куткора ака. ҳамин куткора нархошо нагаём. ё 230 сом. ана иши неш. ё шамамо 270. ина 270 сом, ина 230 сомона дорад. мошам дорад. Уна 90 сом дорад. ба 90 сом доранд. уна нархи оптоишай 6-7 расид. 90 сом ҳам доранд ҳамин магазинда. ин магазинда 90 сом доранд. ҳамаш бозорда қиматам бовар. 90. ба ма ҳаминҷа агар яке фурӯшанда агар иҷозат бита, ман номероша мемонам дар ҳамин реклама. шумо занг бизанед, ҷоша гав мезанад, ҷош қақиме нестай. тарафи Кормосити сеюм дарвоза ки омадӣ, инҷа ба фикр дуюм дарвоза мешавад. байни 2-3 ки омадем, занг мезанед дар ҳамин акам. ин ҷоша гав мезанад дар киҷай. вале ба инҷа бинед ки свитерошон бисёрай. ба инҷа куртҳои ва инҷа свитерҳои замокдор доранд. инҷа дар навор шумо тамошо кунед бинед. иво ай размерои чанд то чанд доред ака? ё ай L то 3XL меша. ай L то 3XL нархш чанд сом аида ака? ё 60 сом, ин ёш 90 сом. ёш 90 сом. материалошон чианд ёки ғафс хушрон? ғафс хушрон. пад намешавад. не, расветкош ҳаст. ина дигар расветкош ҳаст. ане боло да ина иво ки дар навор иво чанд сомашанд? ина иш 80 ай.
Иниёш 90. ин 90 симо то размери Иниёш чампуша дорем. то 3 ксил. Бузбало да мешаванд баъзуро. Инҷа кадоме ки бузбала инҷа баъзур мешаванд. Ва ин вариантош бисёр инҷа магазини калона, вибршан калона. Ҳама чӣ ки дора қариб. Ҳама чизе ки дар мардона дар кора ҳама чиро дора. Ини қатори диюм чанд сима ака? Аниё ҳамаша мухи. 90 сима. Ана ин замокдорош ҳастиян, қати тугмадорош то намегирад. Иниёш ҳастиян. Инево 60 сомонашана. Инаи моделош 90. Ини моделош 90 сима, инево 60 симиян. 60 сомонош борои Хитой ёш турки. Ба инҷа молодёжни стилам дорам бинем. Ҳар хебу рисункҳо дорам. Ана футболкотон чанд сими дида ака? Остин дорош ки остин. 80 сими свитерошам ай ҳамияна диган бегарданашам. И бегарданаш. Нархи офтобиш 70, дона 80 метр. Дона 80 метр. Ина биёем ба магазина. Дона 80 симега ина ёш. ина фирмаша, ина фирмаи Мурад Тобдай. Бисёрам духти зебо доранд. Сифатошон ҳам сифатҳои хубанд. Ай тараф соҳибкор ҳами кафолат дода мешавад ки пад намезананд ҳамино. Ин инҷа тарзи пӯшонданашон дар манекена бинед ки чӣ хел хушрӯй истодагиянд. Ҳамин ҷинсҳое ки дар манекен пӯшондагиянд чанд сима? Ин ҳамин ҷинси якум ака. Ҷинси якум 90. 90 сима. Инҷа бо қиматош ҳам ҳастанд ака. Нишон 90. Нишон 90. Ин ҳамин 90 сима ҳам. Свитерош чанд сима? Светро хай нархи донагӣ 80 мешаванд. Ҳама ин ҳамин чизе ки дар наворем донаш 80 сомон мегӯяд. Донаш 80 сомон, бурукошон 90 сомон. ин ягон тош китайский нестанд. Ҳамаш турецки. Ҳамаш турецки ҳам инҷо мегӯяд. Ҳамаш турецки ҳам ҳамин свитеро. қариб ки ҳамаи рангша дора ҳаминҷа. Ҳамаи рангша дора. Инҷа ба курткаҳои каротки доранд. Курткаҳои каротки чанд симиян ака? 230. Ё то размерои ба филм 52 пӯша дорен айна. То 4 ксил ҳаст. То размерои 52 пӯша доранд. Ва инҷа доранд куртка бо капшонкаш қати будай чанд симаи курткаи капшонка? 230 сомон. Кожини будай. Боло да ҳаста ҳамино ҳамаш кожиниҳои короткиян, молодёжниян ҳамино ҳамаш. Инҷа чизе ки мебинед ҳамаш молодёжниян. Нархошон ҳар хел айҷан. Ё 200. Ини курткае ки дар ини навор ма гирифтесим ай ҳамин тагиёна ина. Курткае ки дар баландия. Ирам ҳам хе то размерои 54 пӯша дорем. Чанд симаи нархиш ира? 230 сомон. Бинед чӣ хел курткаи хушрӯй 230 сомон нархиш. Ини капшонкадори каротки чанд симае? Ёш 270. 270. Ёш 160. ин бурукошон аз 65 сомон то 170 сомон доранд. ҷинсҳои тозаи туркиш. инҷо ҳамаш ҷинсан. ҳам чизе ки дар навор мебинем инҷо ҳамаш ҷинсан. ҷинсҳои тозашанда ино. дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон таҳсиятиву хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. хайр, то навори навбатӣ.